баъди хатми мактаби миёна Исматулло мехост муфаттиши соҳаи ҳифзи ҳуқуқ шавад. бахши ҳуқуқшиносии донишгоҳро хатм кард, вале бо ихтисоси худ кор ёфта натавонист. ӯ 1 сол пеш дар деҳааш дӯкони хурд боз кард. ман касбе ки хондам ҳуқуқи иқтисодӣ, яъне ду шохаи ва ҷамъ мекунад, ҳуқуқ ва иқтисодиёт. аз ҷиҳати ҳуқуқи масъалаҳои ҳуҷҷатгузорӣ ва аз ҷиҳати иқтисодӣ барои корбарӣ, мисол гирем магазин ҳамин суди зиёнаше ман кор бурда метавонам, барое ки оянда пурра фаъолиятам дар асоси қонун шаваду ягон камбудӣ мисол гирем на аз тарафи ман шавад, на аз тарафи мақомотҳои дахлдор. роҳи Исматуллои 25 сола то соҳиби дӯкону ҷойи кор шудан ҳамвор набуд. барвақт оиладор шуд ва 3 фарзанд дорад. ӯ пас аз хатми донишгоҳ 2 сол дар сафи артиш хидмат кард. баъд аз 1 сол талхии кору зиндагӣ дар Русияро чашид. ҳозир ман айни ҳол 3 фарзандам, 3 фарзандам мехӯронам, занам, падар модарам ман ба вай додам ба кори фавти худашон. чем патента ман давлати бегона додана, патента давлати худам дода кор ба фаъолият кунам, ман ба 1000 бор беҳтар. пеши ҳам оила, ҳам давлат ҳам патента метиҳам, пули медодагӣ ман, ҳам зиндагим ҳаминҷа миёна мегузарад. ҳар сол ҳудуди 70 000 нафар донишгоҳҳо ва коллеҷу омӯзишгоҳҳои касбии вилояти Суғдро хатм мекунанд. садҳо нафари онҳо соҳиби дипломҳои ҳуқуқшиносӣ мешаванд, вале на ҳамаи онҳо ҷойи корӣ муносиб меёбанд. ҷойҳои корӣ ба маоши басанда кам аст. аз ҳамин 8500 нафаре ки дар қайди мақомот истоданд, дорои маълумоти олии ҳуқуқшиносӣ ҳамагӣ дар қайди мо 72 нафар ҳастанд ва боқимонда бо дигар ихтисосҳо муайян кардаган 1108 нафар, яъне бекорони дораи маълумот дар қайди мақомоти шуғли аҳолӣ қарор дорад. маркази шуғли аҳолӣ танҳо касони расман сабтиномшударо бекор меҳисобад, вале аксари ҷавонони бекор худро сабтином намекунанд ва раҳсӯи муҳоҷирати кории Русия пеш мегиранд. хадамоти муҳоҷирати вилояти Суғд мегӯяд соли 2021 наздики 45 000 сокини минтақа ба муҳоҷирати кории Русияву кишварҳои дигар рафтаанд. мумкин буд Исматулло ҳам имсол байни муҳоҷирони кории Русия ҷой бигирад, вале ӯ ба умеди кор дар идораҳои давлатӣ нашуд ва барои худаш коргоҳ ва манбаи даромад сохт. ӯ иқрор мекунад ки ҳанӯз ҳам як гӯшаи дилаш аз он ки ба орзуяш муфаттиши мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шудан нарасид ғубор дорад, вале орзуву ниятҳои нав ӯро пеш мебарад. ман ният дорам ки тақрибан баъди 4-5 сол мисол гирем бо дастгирӣ додам ки магазин инҷа мини маркет ё ягон магазинҳои бузургтар, як тарафаш бо хозмак ё як тарафаш бо хӯрокворӣ ё як дусета нақшавои ҳамон замон шавад бо замона нишон медиҳад.